ба зарардидагони деҳаҳои Хоҷаи Аъло ва Сомонёни шаҳри Исфара аз тамоми манотиқи Тоҷикистон мардуми хайрхоҳ кӯмакҳо ирсол мекунанд. Мардуми Масчоҳ чун дигар сокинони шаҳру навоҳии кишвари азизамон дар пайравӣ ба ташаббус ва иқдомҳои наҷиби асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нахустин рӯзҳои муноқишаҳои марзӣ миёни Тоҷикистон ва Қирғизистон ки сабаби қурбон шудани шаҳрвандони мо ва хароб гардидани даҳҳо манзили сокинони шаҳри Исфара аз ҷумла деҳаи Хоҷаи Аъло гардид, ба кӯмаки сокинони ин гӯшаи бииштосҳои мамлакатамон рафта дар паҳлӯи онҳо қарор доштанд. Ахиран бо ибтикори раиси ноҳияи Масчоҳ Тоҳир Азиззода ва дастгирии самимонии сокинону соҳибкорон корвони кӯмакҳои мардумӣ ба деҳаи Хоҷаи Аълои шаҳри бостонии Исфара ворид шуд. Корвони мазкур ки дар арафаи Иди Саиди Фитр ба кӯмаки мардуми зарардида шитофт, асосан ҳомили масолеҳи сохтмонӣ ва маводи ғизоӣ буда, онро муовини раиси ноҳия ба чанд соҳибкору сокинон ба деҳаи Хоҷаи Аъло расониданд. Дар навбати аввал барои барқарор кардани як қисм хонаҳои харобшудаи сокинони деҳа 20 000 ғишти пухта, 15 тонна семин, 2 000 ғишти бетонӣ, 8 метри мукааб тахта, 106 дона шифер, 75 килограмм мех, 20 дона фанер ва ба оилаҳои осебдида тӯҳфаҳои идона иборат аз қолину курпача, орду равған ва бинижу макарон дастрас карда шуд. Муовини раиси ноҳия Шавкат Солеҳиён зимни супоридани кӯмак ба сокинони зарардида изҳор дошт ки дар ин рӯзҳо дар паҳлӯи сокинони шаҳру деҳоти Исфара қарор доранд. Дар ин лаҳзаҳои ҳассос дар канори мардуми деҳаҳои назди сарҳадии шаҳри Исфара, махсусан мардуми ғаюри маҳаллаҳои Хоҷаи Аълои деҳоти Чоркӯҳ буданд, барои мо сокинони ноҳияи Масчоҳ шарафу ифтихори бузург аст, изҳор дошт муовини раиси ноҳия. طبق اطلاع مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه مسچو این کاروانی آخرین کمک‌های مردمی نبوده راهبریت و ساکنان ناحیه همیشه برای دستگیری مادی و معنوی مردم ضرر دیده مناطق مرزی آماده هستند.